салому алайкум дӯстони азиз, бинандагони муҳтарам. Хуб ози баъди ним соат пас промои эфири Ҳабиба Қатигейҷи ай рӯи телевизор мемонем. Агар касе ки хоҳишманди тамошо дора, марҳамат дуромада тамошо кунед. Ай рӯи телевизор ихе да ютуб да ягон канал нишон наметавад. Саломат бошед. Боқӣ кадоме ки хоҳишманда, марҳамат бидроя обуна шавед дар канал. Ҳатман видеоя ай рӯи телевизор вай мекунем. Промои транслятсия. бародарони азиз, ай рӯи телевизор видеоя промои транслятсия мекунем. Ина ҳозир ина рафтаистем ака. Дар ютуб дига да ягон ҷо дида наметонед. Дар инстаграм даже маҳкам кардестан. Дар инами телеграмо, дар телеграм даже силкаҳоя маҳкам кардестан. Видеоя карочи фақати пул қати тамошо карда метонед. Ҳозир мерам ай рӯи телевизор промои эфир мекунам. Фақат дӯстони азиз, ина ҳамо экрани телевизора мисол редка нишон метавам ки транслятсия маҳкам накунам. Бисёр одамоя мегирам, одамои реаксияи мардума мегирам. Ҳами худтон чувствоват мекунен ки ҳаминҷа ки буридестай, ки бой додестай. Ман ҳаминҷа худам гап задам мегирам ки мисол дар кадом ҳолата. Хайр дӯстони азиз, агар ки мисол интизор шавед то ҳамон ҷое ки телевизори калонай, то ҳамон ҷое рафтана. Хайр боз суҳбат мекунем бародарони азиз. Хуб, ҷа дута комментарий ҳаста. Хайр комментарийҳо хонда натонистем. Бародарони азиз, агар ҳамин лайк мемонде ки ҳамин мисол просмотр зиёд мешид, ина бо одамое ки мисол медромадан. ҳозир инами карочи промои транслятсия мекунем. Мисол мардум бисёр бинанда ҳамин кадоме ки ҳаста дар ҳамин дар ютуб одамое ки мекунам бинан ҳамин видеоя. Дига дар ягон ҷо ман дар шумо гуфта метавонам ки ина сайтҳои фарики ҳамин блогерое ки мондан маҳкам кардестанд. Даже ина фарик ай рӯи ҳамин кору жалоб гирифт дар каналаш. Инстаграмашда даже видеороликша маҳкам кардан. ҳозир мерем бародарони азиз, ина ҳамин чотка ай рӯи телевизор бояд тамошо мекунедтон. Хуб. Ҳо. Инами ҳозир баъди ягон 40 дақиқа пас бои асосӣ боё рафтеста. Бои ҳамин асосиш ҳамин вақта сар мешавад. бое ки худамон жда дорем 10:30 ба вақти Москва сар мешавад. дар Google бародар мо ҳам ҳозир ай кофтана сармон сафед шуд. охи медрои ҳамин ба ҳамин адрес маҳкам мекунад. силкаҳоро маҳкам кардестан. ина ҳамон сайти телеграм дуромадем, сайти Паҳлавон тиҷи. силкара мондай, силкада медрои кор намекунад. ман ҳам худам дар ҳамон хона шишта тамошо кардан мефорид. неким ки нашуд, ина аку буромадем. намешавад ҳамин сайтҳоро маҳкам. фақат метавонӣ пул қати тамошо кунӣ. инами мисол дар шабакаҳои Россияе ки мисол промои транслятсия мекунанд, агар хеле подпискаҳошон сум қатия подписан бошӣ, мисол тамошо мекунӣ. намедонам як моҳуш чанд сумай, неким ҳаст ҳамҷа сум қати. соати дар куҷоен шумо? охи соати ба вақти Москва 10:30. дар ягон шаҳри дига бошен вақтотун фарқ мекунад бародар. нами вақти 10:30 дед промои транслятсия мекунем ай рӯи телевизор бародар. мумкин ки бо ҳавои мисол ягон вай шава кам мисол телевизора сиёмка мекунем ки промои транслятсиямона маҳкам накунам.
فقط برادرای عزیز از شما یک خواهش میکنیم که همین لایک بجخین که دیگه برادرای هم بدرن تماشا کنن. Уже вот эта горелка, которая есть же горелка. No, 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 no. حوز برادرای عزیز میریم چایخونه تاجیکی نمی میدریم پول نی گروپ های بچه های تاجیکستان پرمای افیر میکنیم. چایخونه تاجیکی مرحمت برادرای عزیز اگر کدام خوشمند باشه چایخونه تاجیکی در ری اتوبان مترو نوکاسینو میایتون برادرای عزیز قورتوی گوشت قورتوی بگوشت فقط خوراکوی ملی تاجیکیه. نمی چایخونه دا میشینیم پستو کلم میزنیم و میزنین میریم با یوتیوب برادر گفته اسم کن فقط این محکم میکنم چایخونه محکم کرده Mahkam stol. Ha önceden resmi turizm. رفتیم Ya joyda has میگه او para. حوز میاییم چایخونه بچه ها بخشش محکم کردین که خوز کن نزدیکش بریم چیگه باشه. او دو داوش مردم بروماده است بچه ها اینا کرا چی بای هست Oh. Vay divan ben burada. وای نبینی نمیشه حوزی Dur amca. Amca beğenmez. اینجا فرمولا اوسپخا ای بوک میکرز کی ده حوزی شوای بوک میکرز کی تماشا میکنیم اخی Hangi çok? Ha. Sıcak bu. خای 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 سلام علیکم Habibi boynu kırılsın. Oyan vaykadagi. Oyan vaykadagi. Kram yetmiyor. نمیشه او چایخونه میریم اینه اون بولو Mavi. رفتیم ها پول قطعه ها Bak fikrim ama کارو چی حوزی سلام علیکم جوی کنم جا ne? Ha, kız. Tamam. آتی آلتو کاروچی بچه ها میوام با پرمو افیر سر میکنم